баъд аз 2 ҳафтаи интизорӣ қисми 78-уми Усмон баромад ва тамоми мухлисонро ба фикр кардан водор кард. фикр мекунам аз ҳама ҳодисаи ғамгинкунанда барои мухлисони сериал ин аз байн бурдани Гуктук буд. ба саволи оне ки Гуктук зинда мемонад, мо ҳаминро мегӯем ки ба тахмини зиёд ӯ силсила филмро тарк хоҳад кард. ин бадон хотир аст ки хабарнависон мегӯянд нафаре ки дар роли Гуктук бозӣ мекунад буракчилик ба наздикӣ дар сериали дигар пайдо хоҳад шуд. пас аз баромадани анонси 79-ум серия, таҳлилҳо дар хусуси қисми 79-уми сериал хеле зиёд шуда истодааст. мо низ аз дигарон ақиб намонда бо дар назардошти тамоми таҳлилҳо версияи худро ба шумо мегӯем. анонсро тавре ба мо нишон доданд ки агар 78-ум серияро надида бошӣ, умуман чизеро намефаҳмӣ. ҳамаи инсонҳое ки умед аст Усмонро наҷот медиҳанд, дар як бало гирифторанд. масалан, Малхун дар урдугоҳ ё Стойбиши Каи дар ҳоли халал расонидан ба Гундузбей мебошад ва дар ҷои дигар нишон дода мешавад ки Малҳун ва дигар занҳо дар ҷангал бо Ҷулия, яке аз душманони асосияшон, дар ҳоли ҷанг нишон дода мешавад. Тургут бошад дар замин хобида ва зери пои Никола нишон дода мешавад. Буран бошад то ин ҷои сериал тавре нишон дода мешавад ки вай касали рӯҳӣ шудааст ва худро идора карда наметавонад. пас ки Усмонро наҷот хоҳад дод? Ҳамин аст суоли асосӣ. дар ин анонс ҳам коргардон аз маҳорати болои худ истифода намуда воқеаҳоро тавре нишон дод ки касе имкони наҷот додани Усмон ва ҷанговаронашро надорад. нуқтае ки мо дар гуфторҳои гузашта ҳам баён намуда будем, ин Конур мебошад. Конур яке аз нафарони асосӣ дар империяи Усмониён ба шумор меравад. ӯ яке аз генералҳои асосии Усмон гуфта шудааст. ба таҳлили ман, коргардонҳо маҳз дар серияи 79 ӯро ҳамчун нафари асосӣ дар серияҳои баъдии сериал нишон медиҳанд. яке аз далелҳои дигар ин кушта шудани Гуктук мебошад. касе ҷои ӯро бояд бигирад ку хайр ба ғайр аз Конур кӣ шуда метавонад? ба андешаи ман, Конур ки аллакай аз корҳои бади вазир Олимшо безор шудааст, бо як гурӯҳи сарбозонаш ба наҷоти Усмон меояд. дар ин ҷанг ки бо гурӯҳи калони монголҳо сурат мегирад, шояд ягон нафари дигар аз дастаи Усмон захми вазмин бардоранд ва ё кушта шаванд. пас аз наҷот шояд Усмон ба Стойбиши Тургут ё хонаи Чӯпон бираванд. акнун ки Тургутро наҷот медиҳад. агар бинанда таваҷҷӯҳ карда бошад, дар анонс Николаро бисёр ғазабнок нишон доданд, лекин ин навор пеш аз навори мағлуб шудани Тургут нишон дода шуд, ки ин кори коргардон бинандаро намегузорад ки ба он андеша бошад ки Тургутро касе наҷот хоҳад дод. Тургут бо Косес дар ин сезони Усмон яке аз нафарони асосӣ мебошанд. аз ин рӯ зинда хоҳанд монд ва барои шикаст додани Никола кӯмак хоҳанд кард. бо тахминҳои зиёд дар ин ҷо ба кӯмаки Тургут ва Косес Рогатус, ки ният дошт ба Константинопол биравад, меояд. шояд то рафтанаш ба Константинопол Рогатус хабари ба даст афтодани дӯсташ Косес ва Тургутро фаҳмида кӯмакашон мекунад. дар ин бора фарзияи дигар ҳам ҳаст, ки шояд одами дасти рости Косес, ки бо Никола пайваст, Косесро кӯмак намояд. агар чунин шавад, пас ба мо маълум мегардад ки ин шахс ба хотири кушта нашуданаш аз ҷониби Никола чунин бозӣ кардааст то зинда монад. дар болотар мо дар хусуси Селҷан ва дигар занҳо гуфтем. онҳо бо фармони Гундуз аз урдгоҳ ё Стойбиши Қаи ронда мешаванд, дар ҷангал бо душманон рӯбарӯ мешаванд. оё Селҷан мемирад? агар бимирад, пас коргардонҳо нишонаҳои филми Эртуғрулро аз филми Усмон тамоман нест карданиянд. лекин ба андешаи ман Селҷан намемирад. ӯро шояд нафарони Усмон, ки дар ҷангал пинҳон шуда мегарданд, наҷот диҳанд, ё худи Гундузбей. медонед чаро? баъзе аз таҳлилгарони турк дар саҳифаҳои иҷтимоӣ навиштаанд, ки Гундуз яке аз миссияҳое ки аз ҷониби Усмон фикр карда шудааст бозӣ дорад, то вазир Қаиро ба даст овардан натавонад. яке аз гумонҳои дигар он аст, ки Гундуз ахиран мефаҳмад, ки вазир ӯро фиреб намуда истодааст ва Усмонро дор кашиданӣ буд ва ин ӯро ғазабнок намуда аз пайи ислоҳи хатогиҳояш мешавад ва корро аз ҳамин ҷо оғоз мекунад.
ҷанг байни тарафдорони усмон ва гундуз дар навор нишон дода шуда буд. Ин ҷо ҷанг нахоҳад шуд, зеро селҷан монеъ мешавад то хуни бародарон рехта нашавад. баъд аз ин занҳо ба ҷангал рафта бо душман рӯпарӯ мешаванд. яке аз фарзияҳои дигар дар ин бора он аст ки ин занҳо ба кӯмаки Тургут омадаанд ва дар ин ҷо Тургут ва Касесро наҷот медиҳанд, вале шикаст хӯрда ба ақибнишинӣ маҷбур мешаванд. бояд бигӯем ки дар филм якчанд персонажҳое буданд ки як пайдо мешуданду боз нест мешуданд. мумкин коргардон маҳз дар ҳамин маврид онҳоро ба наҷоти усмон оварда дубора ба филм бозгардонад.